Бародарои азиз, қариби сари чишмаи Ширавӣ гуфтем, расидем. Якта хирса инҷа ай пешмон гирехт. Ҳозир пафрод менем ку, мерем қарибтар бинемаш. Хирси зарди сафедранг буд. Куҷо шуд? Балани баъд бирмадем, чун нест. Хирса мегӯй, дар давидан хеле ки хоб мешавам, хеле асобина вақте ки як каса мебина, мегиреза. Шай баба, сагам қатимна яке агар байсар нома, як касани ду каса мезанем да. Чун нест, биқара гаштем, бо давиданӣ баробар мебинемаш. Хирса гум кардем. Уже чӣ дидам, филм хирс нест. Хирс бад ҳамин шух гузашт. Буд, е сахт медавидааст. Хай, одами рӯзадор ахир рӯз як ба як зада наметавонад. Ахирс бо кӣ медона. Як теппаи дига бигзарем, мебинем ки ҳаст, нест. Набоша, ба мегӯем ки хай, ё дурӯғ гуфтем, ё ки бовар накунӣ, ё ки бовар кунӣ. Заряди камерамон дар ҳамин ҳолат тамом шудагӣ. Хирса дидем, ҳо, дару боло гузашт. Ёла, хирси калона набуд, бузала набуд ва филм зурун мерасид албатта. Вале нигаҳ дорем, яке мебинмаш. Бозам ита тез рафте. Мо ягон 100-200 метр омадем, 1 километр рафт. Як барда скорость хирс, як барда ҳимоб дад. Хайсунтар мерем, тамошо менем. Дидем, дидем, надидем, ҳали зуд вақтат мераса. Дар навори гузашта чақчақ кардем дар бораи комментариҳои гуфтагӣ. Гуфтанд ки наметарси, хирс пирс нахӯрад гуфта. Метарсем, тарсидем. Вақте ки ҳамин гапа гуфтем, тарсидем. Рости гап, воҳима лағат кард, ваҳм дар дил монд. Неки диде ки хай, доказать надорем, неки хирсай мо тарсид. Ҳам хеле ки мо шумо дар комментариҳо гап мезанем, ба якдигар гап мезанем, мегӯем ки бача хирс бақувватай, мезанад, бигрез, нара, бест, бира и тараф тараф. Ҳамин хирсоам ба якдигар мулоқот мекунанд ва мегӯянд ки ай одам бигрез, ки мехӯрад. Ам то майдаам ҳасте, ки мехӯрад, хирсам метарсад. Хеле нақл меянд, мегӯянд ки ака бойма намекунад яташ. Як чанд рӯз пеш як одам қатъи сарвасар шидам, қариб мехӯрдам да. Хеле гапҳоам мезананд. Хайр, дар маркази санглохиёем. Ҳаминҷа дидести, ҳаминҷо ҳамаш санглохиянд. Ҳана ҳамира мегӯянд санглохӣ, таҳсангӣ, ки дар мобайни санг мебирояд. Бачаҳо, мо қатъи дар тамос мешем, комментариҳо да менависанд. Хай, Рамазонай, даҳан қоқ. Чӣ ки навори гузаштагида чикира дидем, даҳан мо ушкоед. Чикира дидем дар наворои гузаштагӣ, даҳани шумо мо ушкоед, даҳани мо мо ушкоед, гӯшҳои мо ҳамҷо мидан, гӯшҳои шумо ҳамҷо мидан гуфта, заказ кардаистанд, супориш додаистанд, ки бародар, барои мо чикри торун, дигар дигар маҳкам. Гап неста, маҳкам мекунем, не ки бародаро, Рамазонай, қувват нест, ҷун нест, корбор бисёранд. Ҳаракат мекунем, ки заказҳои шуморо, супоришҳои шуморо ба ҷо биёрем, лекин имконе ҳаст, ки ба ҷо наёрем, чунки баромадан, кӯҳ рафтан, омадан якам ҷун дар кор. Ягон панҷшаш банка адреналин бигирӣ, бирай ба бичинӣ, биёрӣ, мечинӣ, мебарӣ, пӯст мекунӣ, банка мекунӣ. Як мешок як банка мешава, якним банка мешава, михел мешава, як мешок бурда мешава. Қариб ягон 10 километр зиёдтар ай хона дурем. Ана ира мегӯянд санглохӣ. Дидисте, санглохӣ асосиш ҳамиай. Айн боло рег меоя, аҷам санглохи ай. Айҷа Ай боло рег меоя, чикрира бор мекуна, баъд мешава санглохӣ ё ки таҳсангӣ. И рангаш субсирхай дидисте, ина рӯшанӣ мекунад, чарсай серовай. Дар бораи супер гап назанем, ки насибнок мегирезанд, аймоам айшмоам. Короче, гап нест, ай чикрида гап нест, ай ҳамин хаб гӯем, як минут хаб кунем, барои ки фикр кунем, ки чикри девона ай. Диде, шикаст, ай реша нахест, шикаст. Ина ита чарсай, ки ҳамино ҳама ҷура банка мешаванд. Дар моҳи шарифи Рамазон айҷа мегирӣ, мебарӣ дар хона шалпар, вақте ки хӯрока мехӯрӣ, дига ягон чиз намефура, як ҷое ки дам бигирӣ, роҳат кунӣ. Хай, бародарои азиз, хирса заряди камерам тамом шуд, хирса ба навор гирифта натонистем. Ҳоли насиб, иншоаллоҳ, боз пайдо мешавад. И дафъа як ба як бебироем қадиш, нек ба шарте мода набоша, то есть мода набоша. Мода қатъи мо сари кор надорем, зӯрмон намераса. Як мода дута сета нара мезана барои хотири фарзандош модара. Дига хайр, мекунем, боз ҷамъ мекунем, бо идома метиҳем. Ҳа, яхни қишлоқа ҳе, поён дар қишлоқ дурай. Бародарои азиз, як чӣ ёфтам, нишон надодам, гуфтам, ки нишон натим намешавад. Ида намедонам, ба ҳарфи калон, ба ҳарфи калон калон агар бугӯй, ки номша бигирӣ, ито туғри намегира. Ира меган, ҳа, дидисте, ира меган нартаҳсангӣ ё ки хартаҳсангӣ. Ваҷаб мекунем, як ду ваҷаб, 25, 50, 45 сантиметр ҳаст, 45 сантиметр таҳсангӣ ай. Агар Рамазон набоша, ҳамин хел мехриш рафт. Иқа оби бамаза дора. Ана дигариш, инш ягон 30 сантиметр ҳаст. Ҳамхелиё иқа бузбалаша нав ёфтем, ҳамда кофта кофта рафта истем. Ино ҳамаш банка мешаванд, бародаро. Ҳанг нест, адоқ нест. Ҳанами дарахтои дидесе болода, ҳамин дарахтҳо сарчашмаи чашмаи ширавиянд. Ягон 800, 700 метрига боло биброй, сарчашмаи ширавӣ мешавад. Я ду дара шид, ширавӣ ду тақсим шид, якташ тарафтар, якташ тарафтар. Ҳамин хел мегзарем, мерем баробар ҳамҷода, агар диёр боша. Ана ҳамида, ҳамиҷа, ҳамин хел, ҳамин хел раҳай, ба ҳамуҷа баробар мерем хона, ки ҷунига намондааст, бирем расем. Ана ҳамун ҷое диди, янамиҷа мебирои, кӯҳ намемонад дига, давомаш хамбай ха ҳаст, тепа тепа, ки хеле дара, хеле кӯҳ нест дига. Имрӯз у боло намерем, ҳамиҷа баробар мерем, ба ҳамун раҳ мегардем, берем хона. Гилилолаҷа болотар омадем, диде, ки алаф паст шид, я баҳор нав шидест аз боз. На, бародаро, қариб ки сарчашмаи ширавӣ сӯхтем, бовар кунед, сӯхтем. Манами қариб сарчашмаи шира, қариб ки сарчашмаи ширавӣ ай. Ай, тамошо кунед, ин нест дар рӯзахрӣ, ҳамкин бирем, тамошо кунем. Ҳавои тасалқӣ намеояд, ки тоза, сабук. Дар ҳамин камтар бестем, шамол мезана, баъд ҳаракатем, бирем. Бародарои, қад дур омадем, ки сагам сӯхта биёира. Саг рафтааст, барфа задистааст. Гап несте, бизан, саг барф хӯрдистааст, сӯхтагиай. То иҷара меоя, неҷара ҳай, ба ҳамин раҳ баробар мо хел мерем, баробар ҳамуҷа, айҷа баъд поён мерем. Ҳане боло омадем, ҳамон қа алаф паст шуд. Дидист. Дар болои тармаем, тарма. Я. Шамоли хунуки меояд ки дар мағзи сарат мезанад. Дар раҳ қариб омадем, ба раҳ бурем, давом кунем. Баъд баробар тарафи хона. Чашмаи ширавӣ дигариш гуфтем ҳамин. Ай тараф меояд. Бародарон расидем дар ҳам ҷуборай. Раҳ дар ҳамин наздикӣ инҷа хук хук ҳамин ягон ҳамин саҳариё ки ҳамин ҳозиро алафа диде ки сабзай кандаги алафа ҳаминҷа як гузар кардаги хук мумкин ҳаминҷода бошад. Я тамошо мекунем, мебинем ҳаминҷа аст ё не. Хирс нест, пайш пай хук аст. Баландиҳо қатъӣ рафтан дар кор ки хук дар байни алафҳо як ҷо қарор меиста, баъд ҳамла мекунад. Мезебай вақте дар баландӣ бошӣ хук гарданаш ғафсай, думби майда дора. И хеле саг, ана хирс, дигар дигар ҷондоро бар ин дар вақти гаштан, дар вақти гардиш тез гашта наметавонад. Ти омад дур мегарда, барои ки дум надора ва гардан шохай, фарбеҳ нест. Ҳамиқа шанс дори ай хук, агар сарбасар ки рафтӣ, ба сарт омад, як пара мепарӣ, хук гузашт, дер мегарда. То мегарда ки расчётота мегирӣ. Не ки агар ҷои безеб боша, гроз бисёр эҷа мезанам, аса чоп мекунам. Ин наёфт шуд андуран. Ҳамин хел. Хай мерем оҳиста оҳиста. Камера дар дастмон мегирем, агар дидем нишон медиҳем. Надидем, ҳай ёдаш ба хайр. Бародаро, илолазора гуфтам нишон натим намешава. Тамошо кунед. Дар дигар ҷо ҳаракат менанд, гала мешинонанд, нигоҳбин мекунанд, я худаш биромадагӣ ай. Ана айра мегӯянд балолазоре. Ҳа. Ана ҳам хеле табиати зинда. Бародаро расидем дар қариби қишлоқ, дар қариби деҳа. Қуввати дигар нест. Так что зинда боше. То боздид бачаҳо.